Акай Зоир, салому алайкум. Ина дар вождением бачаҳо вождение гузаштесиянд, мо ҳам гузаштем, 100% ба дастгирӣ худот. Инами ҳамаш бачакҳои тоҷик, бачакҳои худмон. Ина, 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 ина бачакҳо, бачакҳои худмона. Акай Зоир, бошӣ саломат, Худо нигаҳбонат. Ҳамаш ба дастгири акай Зоиру. Акай Зоирҷон, раҳмати калон, саломат бош, ака. Ина, брат. Ина, ака. Ҳама Вождение гавза. гузаштестам. Акай Зоир, салому алайкум. Ба дастгири худот ҳазор раҳмати калон, миннатдор. Ягон ҷои қиниш нест, ҳамаш 100%-ай. Мардум ҳамаш дуогӯи хитанд. Вождениеро гузаштем, 100%. Худованди таоло нигаҳбон бошад, мо ҳамкорӣ мекунем. Акай Зоир, ба пеш.